дар натиҷа дар дидбонгоҳҳои доим амалкунандаи бозраси давлати автомобилӣ дар шаҳри Хоруғ боз ду далели идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ ошкор гардид. Гарчанде борҳо гузоришҳои оиди ҳолати мастӣ омода гардида тавассути телевизион ба сами шаҳрвандон расонда бошад ҳам, аммо ронандагон аз ин хулосаи зарурӣ набароварда боз ба чунин қоидавайронкуниҳо даст мезананд. Албатта ҳангоми дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт боиси ба садамаҳои роҳу нақлиёт оварда мерасонад, ки аз ин борҳо исбот гардидааст. Шаҳрванд Яқуббеков Шердил Хорамович, истиқоматкунандаи шаҳри Хоруғ, кӯчаи Айни 28, бо автомашинаи тамғаи Донгфенг рақами қайди давлатиаш 8265 АА04 дар ҳудуди ноҳияи Рошқалаи деҳаи Барҷингал дар ҳолати мастӣ аз идораи воситаи нақлиёт набаромада ба садама дучор шуд. Нисбати ронанда Яқуббеков Шердил Хорамович аз тарафи суди шаҳри Хоруғ дар асоси моддаи 332 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт нисбати номурда ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз бо маҳрум намудан аз идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 5 сол ҷазо татбиқ карда шуд. нисбати Халилзода Фарид Али Маҳмад 28 июни соли 2020 аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳангоми санҷидани ҳуҷҷатҳо муайян карда шуд, ки номбурда аз маводи мухаддири нафи банкдорӣ истеъмол намуда воситаи нақлиётро дар ҳолати идора мекард. Воситаи нақлиёташ автомашинаи тамғаи Nissan Maxima рақами қайди давлатӣ 9803 АА04 аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт карда шуда, воситаи нақлиёташ ба ҷаримагоҳи раёсати вазорати корҳои дохилӣ расд карда шуд. Ман Халилзода Фарид Алимад, сокини деҳоти Ёнҷа, ҷамоати Мирзоҷон Ширинҷон, ба мошини шахсии худам ҳаракат ба шаҳр кардам. маро дастгир карданд. ситоди байниидоравии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо пешниҳоди гузориши мазкур аз тамошобинон талаб менамояд, ки худ фарзандону наздиконро аз истеъмоли машруботи спиртӣ дур созанд, чунки кайҳо исбот шудааст, ки истеъмоли нӯшокиҳои спиртӣ на танҳо ба истеъмолкунандаи он зарар хатари ҷиддӣ дорад, балки боиси сар задани муноқиша ва вайроншавии оилаҳо гардида, инчунин барои содир гардидани ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин низ сабаб гардидааст. таваҷҷӯҳ намоед ба мазмуни эълон. Ба диққати волидон расонида мешавад, ки